ду ҷавон баъди истироҳат дар маркази дилхушӣ истиқоматкунандаи 25-солаи ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи Мастчоҳро латукуб карданд. ҷавони ҷабрдида иддао дорад, ки гӯё ба ғайр аз латукуб маблағи пулияш низ тасарруф шудааст. ҳодиса санаи 2 феврал дар маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд рух додааст. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ду ҷавонро барои вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва фарзияи даст задан ба ғоратгарӣ боздошт намуд. шаҳрвандон Рофиев Шӯҳрат Раҳимович соли таваллудаш 1988, сокини маҳаллаи ҳавзи Морони шаҳри Истаравшан ва Азизов Фирдавс Баҳромович соли таваллудаш 2001, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд санаи 2 феврал тахминан соати 5 субҳ дар маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд баъди истироҳату дилхушӣ дар дискаклуб нисбати сокини 25-солаи ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи Мастчоҳ шаҳрванд дӯстзода Муҳаммад Муқими Раҷаб, ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт, зӯроварӣ нишон дода охиронро латукуб намуданд. ما همون دیسکتکی منصور بودیم، منصور فراموندیم که خانه رفته بودیم که اونجا به ایستادگی بود بشیم مگزیم من خیلی اخبارات دادن اگه ما اول رفته کرده اول دیگه وایروس زدم. маълумот дар ҳоле дастрас гашт, ки шоҳидони ҳодиса ба милитсия хабар доданд ва чунин муносибат барои ба зудӣ муайяну боздошт гардидани иштирокчиёни муноқиша мусоидат намуд. ҷавони латукубшуда иддао дорад, ки ба ғайр аз латукуб ошкоро аз кисааш маблағи пулӣ 4000 сомонӣ тасарруф шудааст, аммо боздоштшудаҳо ин ҳолатро рад менамоянд. то куҷо ҳақиқат доштани даъвои ҷабрдида дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ муайян хоҳад шуд. بعد کی وای لاتوکوب کردید از خود افتوندید یگو حرکت دیگر نشون دادش با کیسوش کوفتید یگو چیزا گرفتید چی گرفتید ما بعد دوام میکند که 4000 سومون پول ما تصرف کردیم یه قسم به خدایگانتون چی گرفتید شما خودتون هوشیار بودید اون وقت جنگو رفیقتون چی ҳарчанд тафтишот айни ҳол тибқи талаботи моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ ғоратгарӣ қарор оиди оғози парвандаи ҷиноятӣ қабул намуда бошад ҳам эҳтимол аст дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ бандубасти парванда тағйир ёбад. дар ҳар сурат Рофиев ва Азизовро ҷавобгарӣ таҳдид менамояд, ки оқибати шабгардӣ ва дилхушӣ аз меъёр зиёд мебошад.